салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва як бор дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Рафтем. Бародаро як тарафдагӣ бисёртар мепурсиданд, ки солҳои 95 биёв. Солаш 95 сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Мошин бародаро тозаи лук дора, мотор коробкаи ходовоиш соз, задагӣ пистагӣ надора. Газу бензин бародаро 100% кор мекунад. Аккумулятори нави пачка дора. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, нарша 27 000 сомон мегӯяд. Харидори аниқ боша, бо камтар савдо ҳам дорад. Касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти паррактара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ва дастгирии бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Мерседес Бенц аст бародаро, солаш 98 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Мошин бародаро газу бензин кор мекунад, гази евро 4 задагиай, мотор 1.8 объемниай, сентр замок дора, электропакет, мотор коробка ходовой 100%, задагӣ бустагӣ варид кардагӣ надора. Мошин бародаро на ходовой, фақат мешини ҳайб мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, нарша 67 000 сомон мегӯяд. Харидори аниқ боша, бо камтар савдо дора бародаро. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти аниқтара ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро ВАЗ 2104, солаш 2005, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов универсальный, объем 1.6, коробкаш механик. чихеле ки дар навор мебинед, мошин бародаро камтар краскаш кор дора. мотор коробка ходовоиш созай, ҳуҷҷатҳошам 100%. нах ходовай, ҷошта заводӣ мешавад. бародар срочно сумаш дар кошида мефурӯшаш бо нархи арзон. қарор дорад дар шаҳри Москва, нарша 60 000 рубл мегӯяд бародаро. харидори аниқ боша, бо камтар савдо мешавад. Ягон бародари тоҷик боша бародаро биё мегӯяд ай пеш бина, бо арзонтараш мекунем. касоне ки харидори ҳастед, рақамҳои рӯи экранда имо ватсапам дорем, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед, маълумоти паррактара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин боша бародаро Opel Astra H, солаш 2008 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, объем мотор 1.8, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро ҳуҷҷат дора, краскаш тоза, мотор коробка ходовои соз, салонашам тоза, балонаш ҳолати хубда қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Теплистан бародаро, нарша 500 000 рубл мегӯяд. харидори аниқ боша, муомилаам дора. варианти алиши аст, ки ба ягон зафира алиш мешавад. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда метавонед ки муроҷиат кунед. ватсапам дора, тариқи ватсап муроҷиат кунед, маълумоти паррактара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бародаро Vectra A, солаш 95, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. мошин бародаро краскаш бениҳоят краскаи хубай, свети созай, сарапина надора. мотор коробка ходовоиш соз, задагӣ пистагӣ надора. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 37 мегӯяд. харидори аниқ боша, биё ай пеш мегӯям мошина бина ҳай кунад, савдо мекунем назди мошинда.
марҳамат бародароне ки харидори аниқ ҳастед, рақами ӯро экран дар занг занед, маълумоти парраттара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Як дига бародаро советский ҳастай, ВАЗ 21099, солиш 2003, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Чӣ хеле ки мебинед бародаро, мошин состоянияш 100%, мотор коробка ходовишсоз находу ҷошта заводид мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 17 мега, ягон мошинхари аниқ боша бо мега савдо мешавад. касоне ки харидор ҳастед, рақами ӯро экранда муроҷиат кунед, маълумоти парраттара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд бародаро якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамахи мошин, хона, замин, квартира 3 боре фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз навораҳои нави мо бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. хайр то навораҳои оянда.